салом дӯстон, ҳафтаи навро аз футболи калон оғоз мекунем. Аз бозиҳои асосии топ 5 чемпионати Аврупо ки бо натиҷаҳои ғайриоддӣ анҷом ёфтанд. Сар карда аз мағлубияти бузурги дастаи Челси ва бо азоби зиёд наҷот ёфтани чемпиони феълӣ дар Англия Манчестер Сити аз Ньюкасл дар дербии нав бо номи Эл Шайхико. Дар Премер-лига пешсафи мусобиқа дастаи Арсенал мебошад ки баъд аз 3 бозӣ натиҷаи 100% нишон дода бисёр ҳам мехост ки дар ҳамин вақту соат парда поин фароварда шад ва дастаи шаҳри Лондон ба мақсади худ бирасад. Аз натиҷаи бозиҳои асосии дигари чемпионҳо баъд аз чанд лаҳза гап мезанем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз ушнед мо бошад сар мекунем. Дӯстон, дар варзишгоҳи Олд Траффорди Манчестер бозии марказии даври сеюми Премер-лигаи Англия баргузор мешавад. Ливерпул ва Манчестер Юнайтед серҷоизатарин клубҳо дар Англия мебошанд. Ҳам дастаи Эрик тен Хаг ва ҳам дастаи Юрген Клоп чемпионатро ба таври беҳтарин оғоз накарданд. Аз ҳамин сабаб ин рақобат хеле оташин мегузарад. Барои бозам шавқовартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Дар менюи асосии барнома ба аксия даромада дар ставка без риска ба ғалаба ва ё мусовии дилхуд даста то $10, яъне то 100 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участка ва аксияҳро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. имсол дастаи ба назар намерасид ки бар муқобили Манчестер Сити истодагарӣ карда тавонад то рӯ ба рӯ омадан ба Ньюкасл. Инам маълум гардид ки баъди соҳӣ пайдо кардан дастаи маъруфи Англия дар ҳамин сол мехоҳад ба зинаҳои баландтарин барояд. Дар дербии дастаҳои Эл Араби Ньюкасл рақиби пурқуввати худро давоми як муддат ба замин яксон кард. 5 дақиқа 95% пурра тӯбро дар худ гирифтан бар муқобили Сити кори бозӣ нест. Ин даста аввал шуда гол сар дода бошад ҳам дар идома 3 гол зад ва нишон дод ки пеши роҳи деви футболро гирифта мешавад. Гвардиола мушкил сипарӣ гардани ин мавсимро аллакай дар кард ва ин ҳам дар ҳоле ки Арсенал аз худ дарак медиҳад ва дар бозии сеюм ғалабаи боваринок ба даст меорад. Баъд аз сари Арсен Венгер бори аввал дар садри ҷадвал ин дастаи маъруфи Англияро мебинем ва акнун онҳо ба ҷои чоруми худ қаноат намекунанд. Шогирдони Артета баъд дарозаи Борнмут 3 гол равон карданд ва акнун 35 бозии дигар боқӣ монд. Ҳангомаи асосии давр шикасти Челси аз Лидс буд ва чунин ба назар мерасад ки тилисми Томас Тухел тамом шудааст. Трансферҳои нав низ кӯмак намекунанд. бозии асосии ин давр дар Премер-лига миёни дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Ливерпул мебошад. Каземиро иштирок намекунад ва ҳузури Роналдо зиёдтар муҳокима мешавад. муҳимтар аз ин чунин хавф вуҷуд дорад ки мухлисони Манчестер мехоҳанд нисбат ба роҳбарияти даста маъракаи эътирозӣ ташкил кунанд ва ин баргузории бозиро зери суол мебарад. қаблан ин ҳолат мушоҳида гардид ва ин дафъа Ливерпул даъво дорад дар сурати мабодо бигзор шикасти техникӣ ба дастаи Манчестер дода шавад. шояд ин мухлисонро аз ин роҳи хато боз медорад ва ё 3-0 натиҷаи беҳтар аз он аст ки дар мавсими гузашта Юнайтед бо Ливерпул дошт. барои мутобиқ шудани Роберт Левандовски ба иқлими нав ҳамагӣ як бозӣ басандагӣ кард. ҳамлагари рақами 1 ҷаҳон дар Ла Лига пора кардани тури дарвозаҳоро оғоз намуд ва дар дидори дуюми мавсим дарҳол муаллифи дубл шуд. Реал Сосиедад аз дасти Ансу Фати, Усман Дембеле ва албатта Левандовски дар майдони худ бо ҳисоби 4-1 торумор гардид. Барса ба дастаҳое ки бо номи Реал ҳастанд раҳм намекунанд. Баско аз соли 2016 ису бар муқобили Каталониё оҷиз ҳастанду дар ин муддат 14 бор мағлуб шуда фақат 2 бор мусовӣ карданд. Дар ин бозии мушкил хави ба ҳайси мураббӣ маҳорат нишон дод ва тағйироти ӯ ба тақдири бозӣ таъсир гузошт. махсусан бозингари бо истеъдоди онҳо Ансу Фати бо омадани худ ба майдон ҳамаи чиро куллан дигар кард. Бо ин метавон гуфт ки нақшаи аввалияи Барса натиҷа намедиҳад, онро хави бояд ба партовгоҳ пардояд. Дар ин ҳол Барса имкон дорад бо Реал Мадрид ба таври сазовор сар ба сар шавад. рақиби асосии онҳо имсол ҳам дар қуллаи баландтарин қарор дорад. чемпиони феълӣ бе Каземиро тавонист ғалабаи боваринок ба даст орад. дар бозӣ бо Селта ба ғайр аз бозии бовариноки мадридиё бо ҳисоби 4-1 рӯйдоди асосӣ аз ҷои худ бархоста қарсак задани мухлисони дастаи мизбон буд ки аз бузургии Лука Модрич дарак медод. ин мардаки хуб пир шудани худро ба кала намегирад. ба сафи Бензема Винисиус Азар ҳам ҳамроҳ шуд, ҳарчанд дар ин бозӣ пеналтиро зада натавонист. аммо бозиингари белгӣ таббор барои баргаштан ба ҳолати аввалаи худ ин дафъа ҳадафҳои ҷиддӣ дорад. Атлетико баръакс рӯ ба нишеб оварда дар ин давр аз Виларреал бо ҳисоби
ҳисоби 2-0 мағлуб шуд. Дар Лигаи 1 Фаронса ягона бозии барои мухлисон ҷолиб бо иштироки ПСЖ рӯйдоди хеле муҳим дошт. Дар рақобат бо дастаи Лил голи аз ҳама зудтарин дар ин мусобиқа ба ҳадаф расонида шуд ки ба шоҳзодаи даста Килиан Мбаппе тааллуқ дорад. Аз паси Месси футболбози француз дар сонияи 8-уми бозӣ тавонист гол занад. ПСЖ дар ин мавсим мақсад гузоштааст ки ягон бор ба мағлубият рӯбарӯ нагардад ва ин миссия барои Месси ҳам ҷолиб аст ки ҳамлагари аргентинӣ дар рақобати навбатӣ ба задани гол муваффақ мешавад. Дар Бундеслига мисли танк аз рӯи рақибони худ гузаштани Бавария мушоҳида мегардад. Дар ин давр дастаи якуми Олмон ба дарвозаи Бохум 7 гол зад ва ин ҳам бе Левандовски. Дар Италия даври сеюм аст ки ҳамаи фаворитҳо ғалаба мекунанд. Фақат дар бозии Аталанта ва Милан мусови ба қайд гирифта шуд. Интер бо ҳисоби 3-0 бар Специя ғолиб омад. Наполи ғалабаи аз ин ҳам калонро бо ҳисоби 4-0 бар Монса ба қайд гирифт. Рома ва Ювентус имрӯз бозӣ мекунанд. Дар рӯзҳои истироҳатӣ ҳамаи таваҷҷӯҳ ба бозиҳои футбол равона гардид ва аз навигариҳои трансферӣ танҳо мавзӯи Роналдо ба таври ҷиддӣ бардошта шуд ки мо ба он таваҷҷӯҳ мекунем ва шояд ваъда медиҳем ки бо ҳамин тамом ин масъала ҷамъбаст мешавад. Футболбози португалӣ дар ниҳоят тасмим гирифт ки Манчестер Юнайтедро тарк накунад. Аз як тарафу варианти соз надорад, аз ҷониби дигар трансфери Каземиро ба тақдири ояндаи Роналдо таъсир расонад. ҳамлагари 37 сола аз омадани собиқ ҳамдастаи худ рӯҳи тоза гирифтааст ва розӣ аст дар Лигаи Аврупо ҳунарнамоӣ кунад. ин ҳам дар ҳоле ки як даста пайдо гардид ба Роналдо имкони дар Лигаи Чемпионҳо иштирок карданро медод. Дар охирин лаҳза Марсел ба футболбози португалӣ талабгор баромад ва ин то як андоза варианти хуб буд. Дар Лигаи 1 метавонистем дубора дуэли бозингарони беҳтарини давру замони худ Месси ва Роналдоро бубинем. Аммо охирин хабар аз он дарак медиҳад ки ин мавсим ҳам бозингари португалӣ дар Манчестер боқӣ мемонад. имрӯз дар бозии хеле муҳим бо дастаи Ливерпул Каземиро кӯмак карда наметавонад. Роналдо ҳам ҳамакнун барои бозӣ кардан бояд меҳнат кунад. Масалан Вейн Руни аз сармураббии Эрик Тен Хаг тақозо кардааст ки футболбози португалиро дар ҳайати асосӣ ҷо надиҳад. Ба эҳтимоли зиёд баъд аз ин бозӣ ҳамроҳ бо Каземиро талоши Роналдо оғоз мегардад ва ӯ барои беҳтар кардани статистикаи худ кӯшиш мекунад. Дар ин ҳолат Манчестер ҳам метавонад манфиатдор бошад. Бо ин ҳайат натиҷаҳои беҳтар нишон додан мумкин аст ва умуман аз рақобат бо дастаи Ливерпул оғоз кардан мумкин, зеро дар ҳолати на он қадар хуб қарор доранд. Аз ин имконият Манчестер истифода бурда метавонад ё не, имрӯз ҷавоб пайдо мекунем. Шумо андешаҳои худро дар комментария нависед ва албатта ба канал обуна шуданро фаромӯш накунед. Мо аз охирин рӯйдодҳои футбол хабар медиҳем. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.